сархати хабарҳо. нархи билети қатораҳо аз Тоҷикистон ба Русия эълон шуд. боздошти шавҳаре ки занаш худро ба дарьё партофт. Зеленский хост кишварҳои ғарбӣ вуруди русиягиҳоро манъ кунанд. рӯз ба хайр бинандаҳои азиз, навиди бомдодиро тамошо доред ки аз душанбе тақдиматон мешавад. имрӯз 10 август аст. нархи чиптаи қатораи самти Тоҷикистону Русияро эълон карданд. сомонаи расмии вазорати нақлиёти Тоҷикистон рӯзи 9 август хабар дод, нархи чиптаҳо ба хатсайре ки аз ҷониби корхонаи роҳи оҳани Тоҷикистон анҷом мешавад аз 1500 сомонӣ шурӯъ мешавад. ҳамин тавр арзиши билети хатсайри Кулоб-Волгоград дар масофаи 3362 километр тариқи плацкарт 1581 сомонӣ, купе 2030 сомонӣ ва нархи чиптаи хатсайри Душанбе Волгоград дар масофаи 3111 км тариқи плацкарт 1434 ва купе 1856 сомонӣ муқаррар шудааст. дар дигар хатсайрҳо ҳам дар мувофиқа бо кишварҳое ки ин қатораҳо сарҳадашонро убур мекунанд нархи билет муайян карда мешавад, гуфтааст вазорат. интизор меравад нахустин қатора пас аз маҳдудияти 2 сола рӯзи 16 августи соли равон соати 24 дар хатсайри Кулоб-Волгоград Кулоб, 27 август дар хатсайри Душанбе Волгоград Душанбе ва 7 сентябр дар хатсайри Хуҷанд Волгоград Хуҷанд ба роҳ барояд. шаҳри Волгоград маркази вилояти Волгогради Русия дар 980 километри шаҳри Москав қарор дорад ки макони муҳими кору даромади шаҳрвандони Тоҷикистон ба шумор меравад. самти роҳи қатораҳо аз Тоҷикистон ба Русия тавассути қаламрави Узбекистону Қазоқистон хоҳад гузашт. мақомот дар Тоҷикистон мегӯянд 2 сол баъди танаффус дар ҳаракатҳои қатораҳо ба самти Русия бо сабаби пандемияи коронавирус аввалин қатора аз шаҳри Кулоб ҳаракат хоҳад кард. барқарор шудани ҳаракати қатораҳо миёни Тоҷикистону Русия дар ҳолест ки тахминан 1 моҳи ахир нархи чиптаи ҳавопаймоии ин масир 1 баробар гарон шуд. оғози ҳаракати қатораҳо миёни Тоҷикистону Русия метавонад барои садҳо муҳоҷир хабари хуш бошад. ба хотири гарон будани билети ҳавопаймо муҳоҷирони зиёд тавассути қатора ба Русия рафту омад мекарданд. кормандони милиса дар ноҳияи Рашт Султони Абдулвоҳид сокини деҳаи Хоҷаалӣ ин ноҳияро ки ҳамсараш худро ба руди Сорбуғ партофт боздошт карданд. Маҳинаи Холаҳмад ҳамсари 23 солаи ин мард рӯзи 5 август худро аз болои пуле ба дарёи Сорбуғ партофтааст. як манбаъ аз шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Рашт ба Радиои Озодӣ гуфт, пас аз омӯзиши далелҳо шавҳари ӯ бо гумонӣ ба худкушӣ расонидани ҳамсараш боздошт шуд. наздикони Султони Абдулвоҳид ҳодисаро шарҳ надоданд. лаҳзаи ба назди пули деҳа омадан ва худро ба об андохтани зани ҷавон дар дастгоҳи видеои мағозае сабт шудааст ки нусхаи он дастраси Радиои Озодӣ шуд. як сокини деҳаи Хоҷаалии ҷамоати Боқӣ Раҳимзодаи Рашт ки нахост номаш зикр шавад ба Радиои Озодӣ гуфт ҳодиса соати 9 рӯзи 5 август пас аз он рух дод ки шавҳараш ин занро талоқ медиҳад. баъди ҷанҷол хуштоманаш кӯдаки 9-моҳаашро бо зур аз дасташ мегирад ва падар бозгашти духтарашро ба хонааш қабул намекунад. пас аз ин тавре дар навори видеоӣ дида мешавад маҳина ба лаби дарьё меояд ва пас аз ками андеша аз болои пул худро ба мавҷи дарьё мезанад. ин манбаъ гуфт дар ҳоли ҳозир тафтишоти пешакӣ идома дорад ва то имрӯз ҷасади маҳина ёфт нашудааст. ҳодисаи худро ба дарьё партофтани занон дар дигар минтақаҳо низ сабт шудааст. мақомот сабаби асосиро дар хушунат ва муносибати нохуби хонаводаҳои шавҳар бо арӯсони оилаҳо унвон мекунанд. ширкати ҳавопаймоии Северни Ветр барои анҷоми парвозҳои самти Омск Хуҷанд Омск ва Омск Душанбе Омск иҷозатномаи 3 моҳа гирифтааст. оҷонсии федералии нақлиёти ҳавоии Русия ба ин ширкат иҷоза дода гуфтааст ки парвозҳо ба ду шаҳри Тоҷикистон Хуҷанду Душанбе ҳафтаи 3 маротиба анҷом дода хоҳад шуд. бояд гуфт ки 5 сол боз аз Омск ба Душанбе ва Хуҷанд парвоз роҳандозӣ намешуд. феълан парвозҳоро аз Тоҷикистон ба Русия 5 ширкати ҳавопаймоӣ Сомон Эйри Тоҷикистон ва Уральский авиалини, Ютейр, Северни Ветр ва Сибири Русия анҷом медиҳанд. кишварҳои ғарбӣ бояд вуруди ҳамаи русиягиҳоро ба ҳудуди худ манъ кунанд. дар ин бора президенти Украина Владимир Зеленский дар мусоҳиба бо нашрияи Вашингтон Пост изҳори назар кардааст. ба гуфтаи вай ҳамаи таҳримҳое ки нисбати Русия ҷорӣ шудаанд дар қиёс бо бастани марзҳо барои шаҳрвандони Русия ва таҳрими комили хариди маводи сӯхти Русия ночиз ҳастанд. муҳимтарин таҳрим бастани марз аст, зеро русҳо замини дигаронро ғасб мекунанд, гуфтааст Зеленский.
Президенти Украина бар ин бовар аст ки метавон ҳамаи аҳолии Русияро ҷавобгӯ кард. Ин ягона роҳи таъсир расондан ба президенти Русия Владимир Путин аст. Дар чанде аз кишварҳои Иттиҳоди Аврупо масъалаи надодани виза ба шаҳрвандони Русияро баҳс доранд. Эстония, Латвия ва Финландия чунин ташаббусро пешниҳод карданд. ҳамлаи низомии Русия ба ҳудуди Украина рӯзи 24 феврал бо фармони президент Владимир Путин шурӯъ шуд. ба далели ин ҷанг Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва кишварҳои Ғарб нисбати Москав таҳримҳои сахте ҷорӣ карданд, ки на танҳо раҳбарияти Русия, балки тиҷорат ва шаҳрвандони оддиро таҳти таъсир қарор доданд. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия 3 нафарро барои созмон додани муҳоҷирати ғайриқонунӣ боздошт ва алайҳи онҳо парвандаи ҷиноӣ боз кардааст. дар ин бора вазорати корҳои дохилии Русия хабар додааст. гумонбаршудагон аз моҳи декабри соли 2021 ба номи шахси воқеӣ барои шаҳрвандони хориҷӣ ҳуҷҷатҳои қалбакӣ омода карда будубоши беш аз 5000 нафарро дар кишвар қонунӣ карданд. ба гуфтаи манбаъ, ин 3 нафар барои ин кор аз мизоҷони худ то 7000 рублӣ гирифтанд. кормандони пулис аз утоқи корӣ ва бинои истиқоматии ин 3 нафар таҷҳизот, кортҳои бонкӣ, беш аз 20 муҳри мақомоти давлатӣ ва корхонаҳои тиҷоратӣ, дастгоҳи тайёр кардани муҳр ва варақаҳои пуркардашудаи ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратро мусодира карданд. барои ташкили муҳоҷирати ғайриқонунӣ парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. шаҳри Санкт-Петербурги Русия макони садҳо муҳоҷир аз Осиёи марказӣ, аз ҷумла аз Тоҷикистон аст, вале маълум нест ки муҳоҷирони тоҷик ҳам ба доми ин қаллобон афтоданд ё не. Фарҳод Муминов, кӯҳнаварде аз Тоҷикистон, қуллаҳои баландтарини беш аз 20 давлати ҷаҳонро фатҳ карда, нахустин кӯҳнаварди тоҷик аст, ки баландтарин қуллаи Аврупо Элбурсро фатҳ намудааст. ҳоло ӯ мехоҳад кӯҳнавардиро дар дохили Тоҷикистон равнақ диҳад. дар гузориши навбатӣ дар бораи кору зиндагии ин кӯҳнаварди тоҷик қисса мешавад. Фарҳод Муминов, кӯҳнаварди 32 солаи тоҷик, парчами Тоҷикистонро дар 20-мин қуллаи баландтарини фатҳ кардааш устувор намуд. бинобар қонунҳои нонавиштаи алпинизм, касе ҳақ надорад ин парчамҳоро барчинад. бо заҳмату маҳорати Фарҳоди кӯҳгард, акнун парчами Тоҷикистон дар қуллаҳои Килиманҷаро, Кения, Маргарет, Корженевская, Сино ва Албурс ё Элбрус ва ғайра насб шудааст. инҷо ӯ дар баландтарин қуллаи Аврупо Элбрус паём медиҳад. кӯҳнаварди тоҷик ҳоло дар зодгоҳаш шаҳри Леваканд аст. ӯ дар Қатлон ба имкониятҳои туристӣ, хусусан кӯҳнавардӣ ва рушди он фикр мекунад. яъне ки бибинед он чизе ки барои рушди инкишофи кӯҳнавардӣ лозим аст, он чизро мо дорем, яъне ки он чиз дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаст. ин табиати зебо, ин кӯҳҳои сарбафалак ниҳода, кӯҳҳои зебо. дар ҳоле ки 93% Тоҷикистонро кӯҳҳо ташкил медиҳанд, кӯҳнавардӣ дар кишвар рушд накардааст. Фарҳод Муминов мегӯяд ки талоши мақомот барои рушди кӯҳнавардӣ басанда нест, сармоя ё кӯмакҳои иловагӣ лозим аст. дастгириро аз тарафи гӯем соҳибкорони ватанӣ надида истодаем. албатта мехостем ки бибинем, ба хотире ки дар дигар давлатҳо худи ҳамин соҳаи сайёҳӣ пеш аз ҳама ҳам ба дастгирии давлат рушд мекунад, ҳам бо дастгирии соҳибкороне. Фарҳод нақша дорад ки кӯҳнавардиро дар дохили Тоҷикистон равнақ диҳад. ҳамин аст ки ӯ сару либос ва асбобҳоеро ҷамъоварӣ кардааст то як осорхона таъсис диҳад. бахши якрӯзи таърих тақдиматон мешавад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 10 августро фаро мегирад. 10 августи соли 1990 аввалин ҷаласаи ҳизби демократии Тоҷикистон таҳти раҳбарии Шодмон Юсуф баргузор шуд. ҳизби он замон бо нуфузи мухолифи ҳукумати шӯравӣ дар тӯли 10 солаҳо бо тағйироти стратегиву буҳрони раҳбарӣ рӯбарӯ шудааст. баъди зиндонӣ шудани раҳбари собиқадори ҳизб Муҳаммадрӯзии Искандаров, мавқеи ин ташаккули сиёсӣ заифтар шуд ва ба яке дигар аз ҳизбҳои рӯ ба ҳукумат табдил гардид. 10 августи соли 2017 бар асоси ислоҳот ба кодекси одоби варзишгарон ба варзишгарони тоҷик доштани риши баланд ва пӯшидани либоси мазҳабӣ манъ шуд. чанд сол пеш аз ин Парвиз Турсунов, бозигари тими Хайри Ваҳдат, ба далели риши дарозаш ба сабқати футбол роҳ дода нашуд ва ин баҳси зиёдеро барпо кард. фаъолон ин қарорро иқдоми дигари мақомоти тоҷик барои маҳдуд кардани озодиҳои виҷдон маҳкум карданд.
дар тоҷикистон 10 август рӯзи варзишгарон аст. дар ин кишвар даҳҳо намуди варзиши касбӣ таълим дода мешавад. вале барои дастёбӣ ба қуллаҳои баланди варзишӣ мутахассисон аз камбуди шароити мусоид ва зарурати маблағгузории шоиста ба варзиш мегӯянд. иди касбӣ муборак. бонки миллии тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз чунин таъин кардааст. навиди бомдодӣ буд ки тақдими шумо шуд. агар шумо ҳам аксу видео ё хабари муҳиме доред, ҳатман ба мо фиристед. ҳамчунин навиштани назару пешниҳодҳои худро ба мо фаромӯш накунед. хайр, худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед.